همه داشتم خطر رو آوردم بخیر بار شو چی میپسونی؟ دکتر گفت که باید کودک رو سری وقت دوروهایش رو دهیم. بیزار کردی ختم دختر تام یک دقیقه بیست مرا گوش کن ایده بیرحمون مرا گوش کن زوربک مادران و خواهران و بانوان خانشین فرصت فرا رسید میخواهید که همه روز صاحب پول‌های کلان گردید پس رقم‌هایی رو که در زیر گذاشتم برای شما شرایط کاری فراهم می‌آورم شما میتوانید در دوام روز از 200 سومانی تا 500 سومانی کار کنید در دوام ماه تا 12,000 سومانی مبلغ به دست بیارید یگان جای فند و فریب نیست چیزی رو من نسنجیدم برای شما توصیه نمیدم پس میتوانید در رقم‌های در زیر گذاشته زنگ زده صاحب جای کار شوید و بهترین تحفه ها را به نزدیکترین شخصانتان از این کمپانی فابریلیک تقدیم سازید. тамошобини азиз пеш аз тамошои филм дар канал подписатсия намуда лайк ва комментарияро фаромӯш насозед. ин қиссаи ҷолибест аз тарафи нафаре нақл шудааст. ака як ташнам я бача куҷо шидӣ ака давай беҷа ма кали табиги мошина бар я тоза шу биёр ки яҷо рафтестам таби флоса бар бо шу чӣ мепесонӣ бардачок да пулай ранги карата 30 сум ов харидам 30 суми хеле кардам пулора нагири бу тоза бушу ки аҷо ябла куҷо шуда ябла занак ябла мардак омаде омадам чӣ хел шид кудак нашудааст мардак охир ба беморхона кудакро бурдем ку духтур гуфт ки бояд кудакро сари вақт доруҳояшро диҳем безор карди хутам духтуртам аммо шумо дору нахаридагӣ ҳастед ку мардак ман шав рӯз барои ту ҳами кудак кор кардестам майлаш пул метавам акам меёра дорувора агар ҳами шифо наёфт баъд қатъи ту духтурат медонам чӣ кор кунам охир чӣ охир масти ман чӣ меояд чӣ коре меояд кардам гир дору пору ҳамаш мешава парто кудак тавусад бигият чой ки гишнагӣ дар мурдагиам баҷам хеле майлаш тест кун янгаб биёед акаҷон ассалому алайкум ассалом чиқадар ҷамъ созан акаҷон гамду дисте озра бемор аст зурбек пуло дава ки доруҳоашро биёрам ина ҳамаи доруҳошро овардам ина дар дохили 40 сомони дига бақияи пул ҳастак ҳатман гап занед ки бақия овардагӣ ҳастам вагарна ӯ медонад ва ман чӣ кор кардам ташаккури зиёд акаҷон ман янгаҷон нашиштед акаҷон ташаккури зиёд майли хуб янгаҷон ташаккур акаҷон майли хуб янгаҷон ҳатман гӯдакро нигоҳ кунед хоб майли хуб янгаҷон خورم شبت خوش باشه
ҳезанаки абло хоб кардӣ кӯдакуто гарени мондаям амшаб бимон ором хоб кунам ишкуд майли неки иш ами хиддори шалтов рӯза вақ амо аканвори безор кардген ҳамат як соати душ вақ дора иҷа миён буд бимонам ман хоб мардакҷон, ҳамишав ягон овози лишни набошад ки мехезам айтреза ҳар дута мепартум акамам безор кард хапш бидрон чӣ мегам теш зиршабгира май шуморо овара қатъями нашнавм ягон овози лишни нашнавм хоб майлаш. безор кардем қатъям хапш бидрон безор мезум давишам қатъями овозами буда кард мегӯ ту қато зоида бошӣ Зурбек безорам зиндагӣ шуда ва мерам дар хона хоб мекунам чия як дақиқа бес эй маро гӯш кун эда бераҳамон маро гӯш кун Зурбек то ҳамин рӯз ман ба ту ягон гап назадам дар зиндагӣ гуфтам шояд ба чашми худат бибинӣ ба гӯши худат шунавӣ барои ту таҷриба шавад анакун он доду бедодие ки ба сари модарамо мекунӣ диди ки модарҳо то чӣ андоза азоб мекашанд то чӣ андоза заҳмат мекашанд ту тасаввур мекунӣ ки модари мо гӯшт рост нест тасаввур мекунӣ ки хаб кун дигар ҷои акагӯӣ нестай ту ҳамин хел калон шудӣ монанди алҳами ҳамсарат модарамон болаи гаҳворае ки шабу рӯз хоб накардааст вазифашона вазифашона гӯш кун маро гӯш кун вазифаи фақат модарамон нест маро гӯш кун дигар охирин бор бошад ба қадри модарамон рас фаҳмидӣ алҳами чӣ басе ака хафат мекунам зиндагӣ хита пеш ро кор набоша Зурбек ман охирон гама мегӯм меравам додарҷон модарамро низ аз ин хонаи ту гирифта меравам бигзор дар ҳамон хонаи хаскапаи ман зиндагӣ кунам лекин фаромӯш накун як чизро додарҷон ту ҳамин хел калон нашудӣ ту ҳамин хел соҳиби пул нашудӣ ту ҳамин хел соҳиби мол нашудӣ ту ҳамин хел обрӯро ба даст наовардӣ охирин гапро мегӯям бароят додарҷон мо сағира калон шудем модарамо ба хотири ману ту кӯчаро гап шунид хонаи мардумро то бурдаи ноне орад ки мо осуда зиндагӣ созем пас аз рафтани модарам аз хонаат фаромӯш накун қоматат мешканад додарҷон қоматат мешканад ба қадри ҳар кас дар зинда будан расид пас аз марг ягон чиз муҳимияте надорад. бародарони азиз, як хушхабар аст. Як фирмаи фурӯшӣ вуҷуд дорад дар Чорякорон назди посте ки аз дарвозаи Душанбе мебароӣ. ҳамагӣ то назди дари фирма 1500 метр ки 1 километри роҳ асфалт мебошад, 500 метри дигари он сангфарш мебошад. Тамоми намуди нақлиёт то назди фирма меояд.